Ассалому алайкум. Мошини навбатӣ, мошин чотки Opel Astra H 2006 вагоне, яъне ки акти соҳиби ҳайкалагӣ. Так бевамус, бензин, мотори 1.6, мультирул, кондитсионер, рангаш родной, ягон херанг шудагӣ нест, чақапақа ягон чиз нест, коробка передач механик, запаска, 4 баллон, ҳамаш 100%, домкрат, баллонни ключ ҳаст, ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳаст. 75000 сомон хусусиян бо савдо мешавад. ҳатман занг зентон 92 951 99 99. ҳатман занг зентон, худохоҳад савдо мекунанд, аз он када метиҳанд ҳатман. Ба мана агар ягон кас лозим ки шуд, ҳатман подписатся, исусу губкоро аист намрод. Мана сескин дигар мошиноя ҳамихе реклама када мондосим. Шуҳоя мошини худатон агар хоҳедтон монтон. Дальше ман агар ҳамин бо вай бошад занг зентон.